ассалому алайкум дӯстон, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТЖ. Имрӯз 9 марти 2026 сол навори хонаҳои арзон дар канали мо тамошо кунед дӯстон. Ирӯза наворда чӣ ҳастай? Яакада замин дар курай, яака хонаш аренда метия хонаш яака. Toyota аксиёи фурӯшӣ ҳастай. Баъдан хонаҳои фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ ҳастай ки аз Душанбе, аз Ленский район, аз ноҳияи Ёвон, аз шаҳри Ваҳдат, аз ноҳияи Хуросон, аз шаҳри Кӯлоб, аз шаҳри Ҳисор, хуб аз ноҳияи Дӯстӣ, хулоса беҳад навори зур иншоалло ки маъқултон мешава. Баъдан барои қабули реклама WhatsApp мегузорам. Чизе ки дар шумо боша агар метонен дар WhatsApp муроҷиат бикунен ё ки омада аз пешам навор мекунем. видеора шурӯъ мекунем, тамошо кунем дӯстон. Дӯстон азиз, кадоми шумо дар Москва ҳастен, Московский област ҳастен, кор мекунен, фаъолият мекунен, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, Сауду ТВ ширкати Акаи Нозима тавсиятон метавад ки тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд, борҳои шуморо бурда мерасонанд. Пашти ҳар ҳафта иншоалло ки бор ба Тоҷикистон мерасад. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хуросон, Ҷиликӯл, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восекулоб ва дигар самтҳои Тоҷикистон бор мебаранд дӯстон. Агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. Борҳотона роӣ кунем бародар азиз. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. Дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. Ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунен, канал беҳад зур пеш афзай. Силкаш дар комментария дар омада тамошо кунен. Яка мега ки ассалому алайкум дӯстон, мода замин дар кор, дута сесотиқа мега дар кора, ягон хонаи времянкам дошта боша мешава. Ай тарафҳои 9 километр мавлон набоша агар сумаш аз 200 то 250 ҳазор сомона мегирем мега. Кадоме ки дора дар WhatsApp нависен. Ахири WhatsAppшон 4469 да муроҷиат кунед аз уми канали мо. ҳамин хеле эълонот дар кор бошад дар WhatsApp ма аввали видеода мондагиай метонен муроҷиат бикунем бача азиз. навора шурӯъ мекунем. мегзарем ба аввалин хонаи назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. видеонавора бо диққат хушур тамошо кунед, лайко қати поддержка кунем бачаҳо. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар ноҳияи Дӯстӣ, участкаи Қубудиён. адреса бинед, замини 20 гектара гуфтани адрес ҷамоати Деҳқонободда қарор дорад. обши се дар хона, масоҳати замин 8 сотиқа ташкил метиҳад, 255 000 сомон нарх. об дар ҳавлӣ свет ҳаст, 255 000 бо иншоалло муомила дорад. рақамашон рӯи экрани шумо. банияи дарунӣ дорад, об дорад, свет дорад, документҳои 100% дорад, ошхона дорад ва оғилхона дорад дӯстон азиз. хулоса ки барои зиндагӣ кардан тайёрай. хидмон зиндагӣ дорем. ҳай сум дар кор шуда, бояд ма дар фурӯш гузорам, савдош кунам мега. арзон мондам ки кор ҳал шавад. територия мода нарх наво гарани қиматай арзонтар гузоштем. кадомитон ки мегирен, марҳамат аз уми канали Сауду ТЖ занг бизанед дӯстон азиз. дӯстон мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Душанбе қарор дорад дӯстон азиз. хеле квартира дӯстон ба хеле нарх фикр мекунем ки ами редка мешава, медонен. чунки се хонагаҳай 70 квадратай ремонт кардаги тайёрай 380 000 мега. хиткаден 380 000 70 квадратай дӯстон азиз. дар этажи сеюм
доми се этажа этажи сеюмда қарор дорад. обсвети доимӣ дорад. ремонт падабои тайёрай. документҳои 100% дорад. маршрути 41 ва автобуси 27 қарибии хонада мегзара мега. магазин, аптека, масҷид, мактаб ҳамаш қарибай. хулоса дӯстон, лозим боша 380,000 сомон. дар ватсапшон ахириш 9847 занг бизанем бача азиз. лайкотона гузорен, дар ҳамин канали мо подписатсия кунед дӯстон. чизе ки барои фурӯш дорен ба дили пур дар ватсап ма аввали видеода мондам, метонен муроҷиат бикунед. худо хоҳад омада ай пешам видеонавори фасон карда дар фурӯш мегзорем дӯстон. ҳамин чӣ қадар лайк боша навор иншоаллоҳ мешавад дӯстон азиз. мегзарем ба сеюмин хонаи назди ҳавлигӣ дуэтажаи равонкардагӣ бо тамоми санъатш дӯстон азиз. дуэтажа хонаи назди ҳавлигӣ масоати 6 сотиқ замин дорад, дорои 9 ҳуҷра, дарвозаи фасон. бисмиллоҳ мегем, нигоҳ кунед. шумо навора тамошо кунед, хушроак тамошо кунед, баъд саволҳои иловагӣ, ягон суратҳои далчи хона ёки видеонавори дигариша мақсад метонен аз ватсапи соҳибхона бигиред дӯстон. ин территория нархи наво гарени қиматае бачако, нигоҳ кунеда. барое ки централни точкаи шароитҳои беҳтарин дорад дӯстон. шаҳри ваҳдат, деҳаи хуҷабойқул аз район 4 километр мега. 9 дар хона, 6 сотиқ замин, 850,000 сомонӣ, ду этажа дӯстон. хоб наздикиш да мактаб, наздикии масҷид, медпункт, хона дар сари роҳай мега, роҳи калон да қарор дорад. калон аст дӯстон азиз. якум дуюм ошина, ду ошина, боз ҳамоми отдельни ҳам дорад. кухни, ошхона, оғилхона ҳам дорад. отдельни дуто ҳоҷатхона, дуто оби мехӯрданӣ, магазин дорад, мағозаи хӯрокворӣ дорад. хулоса дӯстон азиз, хонаҳош ҳамаш 3/6 дӯстон азиз. марҳамат дӯстон, далши маълумотша занг занед. 850,000 иншоаллоҳ муомила дорад дӯстон азиз. хонара просто хай ремонти фасон кардан барои зиндагӣ. нигоҳ кунед, девора бинед чӣ қадар тахтагӣ хати бачако азиз. хулоса ба талабот ҷавобгӯ кардияна дар савдо гузоштан, сум дар кор бояд бифурӯшам. айни замон медонем ки ҳамин нарх навои стройматериал, корбори сохтмончӣ ҳамаш қимате дӯстон. хулоса занг занед. мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстон азиз, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 4 ҳуҷрагаҳаи масоати 5 сотиқ замин дорад. шаҳри ҳисор оқулӣ мегӯянд ку ана ҳамуҷа қарор дорад. 450,000 сомон нарх дорад дӯстон азиз. ҳавлии фурӯшӣ срочна ремонтам кардагӣ дӯстон. оқули поён, шаҳри ҳисор. баъзе хонаҳо падъабои тайёрай, баъзе хонаҳо падшпаклёвка тайёрай. ҳавлии калони ҳамвор дорад дӯстон азиз. далчи маълумот занг зада масъя кунед дӯстон азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ дӯстон азиз. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри ваҳдат, деҳаи шаҳдрезда қарор дорад дӯстон азиз. бахшиш бачако азиз, ноҳияи вахшай, ҷамоати деҳоти ваҳдат будааст, деҳаи шаҳдрез, яъне шаҳдрези ноҳияи вахш. 3 ҳуҷрага, масоати 12 сотиқ замин, 12 сотиқ замин. хоб нархаш 400,000 сомон, боз муомила дорад дӯстон азиз. лозим боша агар одамое ки аз ноҳияи вахш мақсад хонаи тайёр гирифтанӣ ҳастен, хонаҳои калон, масоати сотиқи бениҳоят калон дар замони ҳозир 12 сотиқ. нигоҳ кунем полиара. хоб масъалаи агародкорӣ, молҳолкорӣ хулоса дар деҳа қарор дорад. деҳаи обод,
шароитҳои беҳтарини зиндагӣ дорад, занг занед. Мегзарем ба шашумин аренда квартира. одамое ки мисол мада менависем ки мада комнат дар кор барои аренда симат кардан. аренда квартира яъне ки комнат дукомната квартира дар этажи якумай бо масоҳати 56 метри квадратияй наздики бозори боло. адресо шаҳри ваҳдат. моҳонаш мега нархаш як моҳа 2500 сомонӣ 56 квадрат дӯстон. хулоса ки наздики бозори боло будааст. далши маълумотша зангза бигирен. кухни гарнитура дора, диван барои кӯдако дора, ду этажа дивани кӯдакона дӯстон азиза. кадомитон ки мегирен нархи созай дӯстон. чем тига тератеро беҳад нархи соз боз темболи дар ҷои ободе дӯстон. 2500 як моҳаш. занг биза маслиҳатка бигиренш. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дарвозаи фасон. хонаи назди ҳавлигӣ дорои 3 ҳуҷра, ремонтҳои хушроак, масоҳати 6 сотиқ замин, гулистони уялӣ, ноҳияи Хуросон, 320 000 сомон нарх ки боз муомила дорад. ҳамма шароити замонавира дора, аз ҷумла об, свет, мактаб, масҷид, бозор. яъне бо чӣ гуфтанем масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ, нархи дастрас 320, боз муомила, термикс, мошинаи ҷомашӯӣ, ремонтҳои фасони хушрӯ. маълумоти пурраша занг зада бигиред дӯстон азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дӯстон азиз. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки 240 000 сомон нарх дорад. 3 ҳуҷрага, масоҳати 3 сотиқ замин, ноҳияи рӯдакӣ, фабрика Ленинград. 3 сотиқ дӯстон аз нигоҳ кунеда ба сменблок кардан бардоштан, яъне ки сохтмони нопурра, болош нопӯшонда ҳай, тахтаво, шифирово, боз далши сменблоко ҳамаш ҳастаи тайёре дӯстон азиз. мега ассалому алайкум, хонаи фурӯшӣ мо 3 дар хона, 3 сотиқ замин, коробка срочно мефурӯшем, об свет ҳастай, кришара мезанум мега, дар треза мечаспонем, метем, далши мекадай дӯстон азиз. харидор занг зана дӯстон азиз. хуб маълумоти пурраша метонен тариқи рақамҳои ахираш 3711 бигирен, 240 000 сомонӣ. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ ана ҳамин хона ҳастае ки деҳқонободи 2 дар ноҳияи ёвон қарор дорад. 4 ҳуҷра, масоҳати 5 сотиқ замин, ҳавлии ҳамвор. хоб ремонтҳои хона хушроак кардагӣ, 310 000 арзиш. фурӯшӣ дар деҳаи деҳқонободи 2. 3 хона, 1 калидор, документош ҳамаш ҳастай, ремонтош фасон, масоҳати калон, 4 ҳуҷра. далши дӯстон акамо 4 ҳуҷра ба калидор, ака 3 хона гуфтам бо калидорш 4 хона да дӯстон азиза. 310 000 дар иҷа бо ҳастай баракӣ, иҷа ошхонай, аловхонай, кухни хулоса кардагӣ дӯстон азиз. маълумоти пурраша зангза бигирен. ва дӯстон мегзарем ба даҳумин Toyota аксиёи фурӯшӣ. марҳамат дӯстон, ин мошини ҳастае ки ёро нархошо намефурӯяд бачако азиз. ё барое ки хай як мошиное ҳастанд ки ами масъалаи истеҳсолшавиш камай фикр мекунам, то ҷое ки медонам ами мошино бовар кунед, нигоҳ кунед 2008 98 000 мега. шаҳри Душанбеда қарор дорад, бензини холияй, моториш 1.8, коробкаш автоматика. и аксиёи люкселиш бачако, люкселия дӯстон азиз. аки маркаш бо люксайда, яъне ки ай тарафаш фарқият дора, қисми дохилиш тоза ҳак, салон тоза, кожа,
мотор, коробка ходовой плюс руловой ҳамаш созай 100%. печкаш кор мекунад, гарм, кондитсионер, ях, полик, чихол, ҳуҷҷат, тонировка яксола пурра устоқати биё қабул кумега иншоалло ки муомилаи созура. хуб одамое ки 8-10 арзон кумега занг назанем бачаку 98 000. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дукомната масоҳати 4 сотиқ заминаи деҳаи чоряккорон, ҷамоати Меҳробод, ноҳияи Рӯдакӣ. 600 000 сомон нарх, 4 сотиқ, ду хона, ремонтҳои фасон замонавӣ. арзиш 600 000 сомонӣ. ҳавли фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи чоряккорон, ҷамоати Меҳробод. таъмири хубай, ду хона, кухни алоҳида, ванна, ҳоҷатхона алоҳида. обаш мега скважина, ҳоҷатхонаи беруна ҳам дорад. дӯстон маълумоти пурра занг бизанед. 600 000 сомонӣ боз муомила дорад. дӯстон мегзарем ба 12-умин квартираи орзуҳо. нигоҳ кунед дӯстон азиза, ҷош ҷои зурай, ҳарчанд коробкаам боша, неки места очень хороший места мегаку. дукомната квартира дар ҳолати коробка дар этажи дуюм бо масоҳати 45 квадрат дар хитои бозор ай дӯстон. литература нархҳо гарини қиматай дар хитои бозор қарор дора. 530 000 сомон 45 квадрат ҳолати коробка дар шаҳри Душанбе. ина дӯстон доми мо 12 этажа ҳай. хонае ки навор кардесам дар этажи дуюм ай дӯстон. далши маълумот занг бизанед дӯстон азиз. мегзарем ба 13-умин хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ астае ки дар шаҳри Кӯлоб дар қитъаи 6 маҳаллаи Чаманзор қарор дорад. дӯстон ҳамин хонаро мо чанд борае ки эълон кардесем, акада сум дар кор, айсоби қарзор будан хонара арзон мондан. сабаби савдо дӯстон азиз мега ки як хонаи дига харидагием аз ноҳияи Восе. ҷои кор дар Восеай, ин хона дар Кӯлобай. мақсад ки роҳам дурай, ба ҳамон хотир савдода гузоштам. 6.5 сотиқ замин, ду хонаи аднаскарни барак, дар бараш кухни дирсен. бари хонада бо аюпараш ки баня дорад дӯстон азиз. ду хонаи калон, падабои тайёр кардаги дӯстон азиз. свет ҳастай, постоянни свет дора. обшона дӯстон гузарондан, не ки ҳуй накардиянд, то пушти хонара об овардан дӯстон азиз. тариқи учочок ки дар ҳама ҷо гузарондастиянд. мега ки 190 000 мегум бо савдо дорад. дар рақамҳои соҳибхона аз думи канали мо дӯстон занг бизанед, маълумоти пурраша бигиред. ин тараф дӯстон ватсапи ма ҳай. чизе ки ҳастай метавонед дар ман муроҷиат кунед. дӯстон ҳамин хона наздикиш да мактаби нав ҳастай, масҷиди нав ҳастай, медпункти нав ҳастай. далши маълумот занг бизанед дӯстон, бигиремш. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ телеграм канал шудаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед.